ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салом дӯстони азиз, касоне ки бор дошта бошед, марҳамат ба ширкати Акай Парвиз муроҷиат кунед. борҳои шуморо аз Москва ва Московская област гирифта ба ҳама ҷойҳои Тоҷикистон равон мекунад. дӯстони азиз, ин бародармона 1 сол шид мо рекламаш кардесем. алҳамдулилло ки борҳои мардумро бурда расондеса бе ягон мушкиле ва 100% одами боварнок мебошад. марҳамат аз номи сумонаи мо Насиндеҷе салом расонед. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. замини фурӯши ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. 7 сотиқ заминай, маҳаллаша маълум кардагӣ нестай. касоне ки аз шаҳри Ҳисор заминхар бошед, бародари азиз, нархаш бо маслиҳатай. дар рақамҳои экранда занг мезанед. ватсап дорад, 24 соат кор мекунад. гуфтагия ки оби суед мушкилӣ нест ва дар наздикияш мактабу балнитсаву ҳамихели чизо магазинам ҳастай. рақамҳо барои тамос 551 35 46 46 қаде метавонед дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои теппаи Самарқандида қарор дорад. хона дар беҳтарин ҳолат, гирду атрофаш маҳкам, 2 дархона сохта шудааст ва дар 7 сотиқ замин. дӯстони азиз, яъне ки дар 7 сотиқ замин гуфтагӣ сохта шудагай, гирду атрофаш гуфтем маҳкам, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. обу суед мушкилӣ нест. нархи хонара 560 000 сомониш мегӯяд, боз камтарагар савдо дорад. рақамҳо ки дар экран мебинед дӯстони азиз, ватсап дорад, метавонед дар рақамҳо +7 расистки номерай муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Арзонтеҷе салом расонед. ва дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Носири Ҳасан. масоҳати ҳавлӣ аз 8 сотиқ иборат аст, дорои 14 хона ки айни ҳол 2 хона комилан бо таъмири беҳтарин кардагӣ, 2 хонаи дигар бе таъмир мебошад. масоҳати ҳамаи хонаҳо як хел мебошад, яъне ки 6.5 ба 3.5 квадрати. хулоса гирду атрофи ҳавлӣ комилан маҳкам буда, аз лиҳози об ва барқ ягон танқисӣ надорад. хона на он қадар дур аз боғча мебошад. дар наздикияш боғча ҳастай, мактаб, бозор ва бонгоҳи тиббӣ қарор дорад. суроға шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Носири Ҳасан, ориентир, стансия пушти чойхона. нархша дӯстон $62,000 мега, яъне ки ба курси тоҷики қатӣ мезанед, қатӣ ҳамаи соҳиби хона маслиҳат мекунед. рақамҳои ватсапаш, рақамҳои дастшимондагӣ метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатимон хонаи фурӯшӣ ҳаст қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шарипов ва деҳаи Каромат. 3 дархона коробкаи бародари азиз, 8 сотиқ заминай. нархи хонара 110,000 сомониш мегӯяд. гуфтем 8 сотиқ замин, 3 дархона, яъне ки криша надорад, коробка айни ҳол ҳастай. оби суед мушкилӣ нест, ҳуҷҷатош надорад, яъне ки ҳуҷҷат кардагӣ нестай. 110,000 сомониш мегӯяд, арзони хуб мешавад. рақамҳое ки дар экран мебинед дӯстон, 2 ватсап дорад.
طریق واتساپ میتونید مراجعه کنید. و دوستان عزیز اگر شما چنین خانه های فروشی داشته باشید میخواهید که در حال فروش شه، حتما در واتساپ 911 32 43 44 در واتساپ صورت‌ها که ویدیوش قطعی معلومات های پرش رای کنید реклама کرده فروخته میدیم. لایک را بزنید. به خاطر مهنتتون حتما در کانال подписаться کنید. زنده و سربلند باشید. و میگذاریم با پنجمین اعلان امروزه. دوستان عزیز زمین فروشی است قرار دارد در شهر کلوب دهه سنگپر. آب سوید مشکلی نیست. نرخش سراش نگفتگی فروختن در کرای با نرخ 34,000 سومانش میگه. باز کمتر که دیگر سودا دارد. رقم ها برای تماس 170 91 20 20 و رقم دستی یعنی که رقم واتساپش با نمرهای رسیدگی میتوانید مراجعت کنید. حتما از نام سامانه ما سلام رسانید. و دوستان عزیز اعلان نوبتی اون خانه فروشی است قرار دارد در شهر دوشنبه پیشی یعنی که پاوروتی لنینگراد نام باشد. خانه از دو در خانه عبارت بوده و در 3 سوتیق زمین جایگیر شده است. نرخش 350,000 سومانش میگه. خانه گفتگی که تعمیر بهترین کردگی فقط میدروی زندگی میکنی. نرخش گفتیم 350,000 سومانی ارزان میشود. نشد حجتاش نشد آب سوید هیچی گفتگی نیست. میتوانید در رقم رو اکرام ده 919 05 98 98 خده به همین رقم مراجعت کنید. و دوستان عزیز هفتمین اعلان ما خانه فروشی است قرار دارد در شهر دوشنبه طرفهای زرافشان نام باشد. 3 در خانه ساخته شده است دوستان و در 10 سوتیق زمین. مساحت زمینش 10 سوتیق زمینه. نرخش 270,000 سومانش میگه. کمتر که دیگر سودا دارد. گفتگی رقم برای تماس 931 02 25 66 خده میتونید مراجعت کنید. دوستان عزیز باقی سربلند و خانه ها باشید. لایک ها را بزنید به خاطر مینت ما. خیر تا نورهای آینده زنده و سربلند باشید. خیر دوستان.